салом дӯстони азиз, ай ҳамин рӯз сар карда дар канали мо марафони дуюм сар мешавад. 9 канал иштирок мекунад ва мо бояд қатъи шумо ҳамаи камбудиҳо ва пешравиҳои ин канала якҷоя бинем, обсуждат кунем видеошона ва яке аз онҳоро беҳтарино ҳисоб кунем. дӯстони азиз, ин дуюм марафони моай. касе ки намедонад, марафон яъне мусобиқаи дӯстонаи ҳамин 9 нафар каналай. ҳамин 9 нафара мо видеошон тамошо мекунем, обсуждат мекунем, ки чӣ камбудӣ дорад, ки чӣ хел бояд ислоҳ шавад, кира видеош безебай, ки мода маъқул нестай. барои ҳамин шумо бояд тамошобинон дар ҳамин видео бинависен ин рӯзи якумай кадоми ҳамин каналҳоро шумо мешиносед ва кадоми ҳамин каналҳо видеои нағз доранд, кадомоша шумо мехоҳед ки вообще дар ютуб набошанд. ин фикрҳои шумо мода муҳимае, яъне ки мо бояд бифаҳмем ки шумо чӣ фикр доред дар бораи ҳамин каналҳо. ҳар рӯз мо видеои инҳоро тамошо мекунем. ҳозир мо 3 рӯз фақат қатъи ино шинос мешавем. пага 3 нафар қатъи, пагаи дигар 3 нафар дигар, пагаи дигар 3 нафар, яъне 3 рӯз 3 нафарира мо полни видеошона мебинем. ҳозир ман кӯтоҳак ҳамин каналҳоро шумода муаррифӣ мекунам. пага аллакай 3 канал ҳар рӯз шумода хеле абзор мекунем, мебинем ино чӣ видео мекунанд, дар бораи чия каналошон. баъд айвай ҳар рӯзи як канали айбозӣ мепарад. чӣ хеле ки овоздиҳӣ карда будем аз соати 12 то соати 6 бега, яъне шумо тамошобино овоз метиҳед ва вай мекунед, решат мекунед ки ай ҳамин бозӣ бубурояд. охирон одам и ғолиби ҳамин марафони рақами 2 мешавад. бисёре мегӯянд марафон ғолиб шуд, приз чия? Тамошобино, приз зрительская симпатия. фаҳмидед? ин беҳтарин призай барои блогер. шарт нест вай ягон миксер гира, ягон чӣ. вай дафъа мая бурида буд. табрик кардем шамо. ин дафъа мебинем ки кӣ ғолиб мешавад. сар мекунем аз канали Фатима и 3 брата. ин канали влогве. дар ютуб аз як сол ба фикрам зиёдтар шид фаъолият мекунад. дар инҷа влог нишон метиҳанд, пухту паз, умуман куҷо мераванд тамошо мекунанд, чӣ кор мекунанд, ҳамаша нишон метиҳанд. канал ба забони тоҷикия дар Федератсияи Россия зиндагӣ мекунанд. бидоем подписатсия кунем, муфассал мефаҳмед. дальше канали Handmade Star, ҳам дуруст хондум. ин канали бофандагӣ, ай тарзи осонак ёд гирифтани бофандагиро шумода нишон метиҳад. як канали омӯзандае да, инҷа як чим шумо меомӯзем, масалан вақти бекоритон бефоида сарф намешавад. ин канали беҳтаринаш мо тавсия мекунам. бидрое бо оянда дар бораш гап мезанем. ана ин канали рецепти Амина, канали навай. дар инҷа рецептуан ҳар гуна хӯриш, салат, умуман ҳамаи чизои осонака барои шумо пешкаш мекунад тарзи тайёр кардан. дар оянда бо видеои ин каналаш шумо қатъи мебинем ва камбудӣ ё бурдвориҳоша якҷоя гап мезанем. канали дигари канали влог таҷричка канале ҳаста ки ай тоҷикистон видео мекунад. ай шаҳри иста равшан шумо метавонед будрои бине манзараҳои зебои тоҷикистона дар ин канали влогве дар бораи оилашона, дар бораи писарчаҳошон, умуман канали шавқоварай. бидроен агар пушаймон намешед, хай бо оянда дар якҷоя мебинем. ана ин канали дастархони зебо ай худи Турсия шумода видеоро пешниҳод мекунад. дар инҷа ҳама намуд хӯришҳои туркӣ, шириниҳои туркӣ, пахлава, ҳама чизои туркиро ба тамоми санъату нозукиёш тайёр мекунам. дар оянда ин каналам якҷоя мебинем, обсуждат мекунем. ана ин канали дигари Диля рецепти беҳтарин канали пазандагӣ ҳаст. дар инҷа ҳамаи чизора ба тамоми санъаташ гуфти тоҷико тайёр мекунанд, ба тамоми нозукиҳош ва ҳама асос дар ин канал вообще рецептҳои изанак даку ягон 3 чиз 2 чиз дар коре ки ягон чизи бамаза тайёр шавад. осонак. ана канали Дунёи рангини кӯдакон, як канали беҳад зурайда дар ҳамин ютуби тоҷикӣ мумкин 3-4 дона ҳам хеле каналҳо бошад. чизакҳои хушрӯ месозанд барои кӯдакҳо, ҳам интересни вақта мегузаронда қатъи кӯдакотон. хулоса дар ояндаи канала бо ай пеш видеоша мебинем, якҷоя суҳбат мекунем дар борашон. ҳозира будрои подписатсия кунем. канали оилавӣ дар Москва, ин канали влогве дар Москва ино зиндагӣ мекунанд. влоги як оилаи хушбахта, беҳад видеои нағз дора.
ягон чиз аз видео баҳра бардоштан мумкина ягон маслиҳат метиҳанд, ягон чизи хуб мепазанд, умуман канали бад нестай, метавонед ҳозир бидроен бинехтон. Ва охирон канали Манижа Умедулла дар охирон мондум, барои ки медонам ки бисёр негатив доре. Ман гуфтам Манижа иштирок накун, гуфт не ман мекунам, якумам ман ай бозӣ пару ман бояд иштирок кунам дар марафон. Кани одамо нисбати ман чӣ фикр доранд? Хай канали Манижаро ҳаматон канали Манижаро канали май фақат гап ягон ҷоро нишон додам. Хулоса ин 9 канале буд ки ман шумода ҳозир коротка дар бораи инҳо майда гуфтам. Ай пагаҳ сар карда ҳар рӯз 3 каналеро видеошонро яктаиша тамошо мекунем ва якҷоя фикромонро дар борашон менависем. Хулоса видеои имрӯза ҳамин буд. Як маълумот дар бораи марафон, яъне як маълумот дар бораи иштирокчиёи марафон буд. Муфассал ай пагаҳ сар мешавад. Ҳозир силкаи ҳамин каналҳоро дар комментария мемонам. Кадомиш дар обуна несте, бидрои обуна шаве. Кадомиш дар обуна ҳасте, поддержкашон ягон чи бинависед дар комментария, яъне ҳам блогер бихона ва хирсан шава ки шумо видеои ҳавая тамошо мекунед. Хулоса ҳар рӯз видеоро мепартоем дар ҳамин мавзӯъ, дар мавзӯи марафон. Влогои маро метавонед ай канали нави ма, яъне канали таҷмама ҳамихел менависед, дар он замеса канали нав меброя уже канали нави ма. Иҷа дар аватаркаша мемонам, ҳами байрақай, ҳами просто навистан дар кore ки таҷмама канали нав. Дар уҷа влогоро шумо метавонед ки тамошо кунед. Ҳаматон дар рӯзи хуш, шаби хуш, кадом вақте ки боша шумода, то пагаҳ дар ҳамин канал якҷоя вомехӯрем.